деҳоти Ворух шаҳри Исфара нахуст маркази фарҳангӣ фароғатӣ ва варзиши ширинро мавриди истифода қарор доданд. Ин иншоот бо ҷонибдории сиёсати созандаи роҳбарияти олияи давлату ҳукумати мамлакат дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи соҳибкори ватанӣ Сорбон Савриддинов мутобиқ ба талаботи замони муосир сохта шудааст. Маркази фарҳангӣ фароғатӣ ва варзиши ширин дар 2 гектар замин бунёд ёфта дорои майдончаҳои варзишии замонавии кушодаю болопӯшида ва 2 ҳавзи шиноварӣ барои кӯдакону калонсолон мебошад. Майдончаҳои кушода ва болопӯшидаи маркази хизматрасонӣ барои бозии футболи хурд, волейбол, баскетбол ва дигар намудҳои варзиш пешбинӣ шуда, барои варзишгарон ҷойҳои либосивазкунӣ ва дигар шароити зарурӣ муҳайё карда шудааст. Ҳамчунин дар ин марказ 3 суҳбаткада ва боғи истироҳатӣ бо аттраксионҳо бунёд карда шудааст, ки ба макони асосии истироҳату фароғати сокинони деҳоти Ворух табдил ёфтааст. Дар баробари иншооти варзишӣ ҳамзамон дар ҳудуди маркази фарҳанги фароғатӣ меҳмонхона барои қабули 15 нафар дар як вақт, нуқтаи хӯроки умумӣ ва шустушӯи воситаҳои нақлиёт сохта шудааст. Маркази фарҳанги фароғатӣ ва варзиши ширин бо харҷи беш аз 2 миллион сомонӣ бунёд гардидааст. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ аснои шиносоӣ бо шароити фароҳам гардида дар маркази хизматрасонӣ ба соҳибкори ватанӣ барои бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва саҳм гузоштан дар татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори сипосу минатдорӣ намуданд. Бунёди иншооти муосири фарҳанги фароғатӣ дар доираи эълони солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ туҳфаи арзандаи ҳукумат